19 октябр асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳамчунин дар шаҳри Кӯлоб бинои иловагӣ дар назди муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ рақами 42-ро ба истифода супориданд. Бинои нави таълимӣ аз ду ошёна иборат буда бо ҷонибдорӣ аз сиёсати маорифпарваронаи ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ба истиқболи 35-солагии истиқлоли давлатӣ сохта шудааст. иншооти иловагии таълимӣ барои 480 хонанда дар ду баст пешбинӣ гардида дорои 10 синфхонаи барҳаво аз ҷумла физика, биология, химия, технология иттилоотӣ, ҳуҷраи омӯзгорон, синфхонаи томактабӣ ва дигар иншооти ёрирасон буда бо дастгоҳу айёнияти таълимӣ муҷаҳҳаз мебошад. бо ифтитоҳи бинои нави таълимӣ шумораи синфхонаҳои муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ рақами 42 дар шаҳри Кӯлоб ба 25 адад расид ва мушкили норасоии ҷои нишасти хонандагон пурра бартараф шуд. дар мактаб беш аз 30 нафар ба ҳайси омӯзгор ба кор ҷалб гардиданд. дар муассисаи мо як бинои нави замонавӣ дуошёна сохта шуданд ки бо тамоми шароитҳои лавозимоти хониш муҳайё аст. дар ҷавоб бо ғамхориҳои ҷаноби олӣ муҳтарам президенти ҷумҳурии тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон баҳри ғамхорӣ ва соҳаи маориф ваъда медиҳем ки дар соли хониши 2023-24 ва солҳои минбаъда шогирдонро дар рӯҳияи ватандорӣ худшиносӣ ҳуввияти миллӣ тарбия намуда онҳоро ҳамеша бо роҳи созандагӣ ҳидоят менамоем. ин бинои замонавӣ дорои таҷҳизотҳои кабинетҳои физика, биология, химия мебошад. таҷҳизотҳо ҳама муҳайё буда мо омӯзгорон барои гузарондани дарсҳо ягон мушкилӣ намекашем. хонандагонро дар олимпиадаҳои шаҳрӣ, вилоятӣ ва ҷумҳуриявӣ омода месозем. бино дар доираи ҳамкориҳои ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон бо шарикони рушд аз ҷониби гурӯҳи татбиқи лоиҳаи таҷдид ва идомаи сохтмони мактабҳои миёна дар доираи лоиҳаи дастгирии татбиқи стратегияи миллии рушди маориф сохта шудааст. масоҳати иншооти нави соҳаи маориф 420 метри мураббаъро дар бар гирифта он аз рӯи лоиҳаи ҷамъияти савомии кушодаи шаҳрофар бо ҷалби мутахассисони ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди фаридон дар муҳлати муайян гардида бо риояи талаботи муосир бунёд гардидааст. дар рафти корҳои сохтмонӣ 20 нафар бинокори маҳаллӣ бо ҷойи кор ва маоши хоб таъмин шуданд. бинои иловагии муассиса бо шабакаи гармидиҳӣ ки бо истифода аз ангишсанг фаъолият мекунад пайваст мебошад ва ин низоми каммасраф дар мавсими сардиҳои зимистон барои бо гармӣ таъмин кардани синфхонаҳо мувофиқ аст. пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни шиносоӣ бо шароити фароҳамшуда дар ин даргоҳи маърифат омӯзгоронро барои равона намудани тамоми малакаву таҷрибаи кордонӣ ҷиҳати тарбияи насли наврас дар рӯҳияи ватандӯстиву хештаншиносӣ ҳидоят карданд. муассисаи таҳсилоти рақами 42 дар шаҳри Кӯлоб аз тарафи гурӯҳи татбиқи лоиҳа таҷдид ва идомаи сохтмонҳои мактабҳои миёна ба анҷом расонида шуд. муассисаи мазкур бо як сифати баланд бо тамоми ашёҳо, таҷҳизотҳои замонавӣ муҷаҳҳаз гардонида шудааст. мо бо боваритон гуфта метавонем ки ин муассиса дар оянда ба мардуми инҷо ва ба халқи Тоҷикистон хизмат мерасонад. дар рафти корҳои сохтмонӣ асосан сифати корҳои сохтмонӣ назорат карда мешуд аз тарафи мушовири лоиҳа, ширкати Константин Экал ва фармоишгар гурӯҳи татбиқи лоиҳа ва идомаи сохтмонҳои мактабҳои миёна. ёдовар мешавем ки биноҳои қаблии муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ рақами 42 дар шаҳри Кӯлоб ҳанӯз соли 1928 сохта шуда бо тақозои замон ва бештар шудани шумораи хонандагон зарурати бунёди иншооти иловагии таълимӣ ба миён омад. ҳоло дар шаҳри Кӯлоб 53 муассисаи таълимӣ, 2 литсей ва 1 мактаби президентӣ фаъолият дошта дар онҳо беш аз 54 000 нафар хонанда таҳсил мекунад. муҳтарам пешвои муаззами миллат, шахсан аз номи худам ва тамоми хонандагони муассиса бо камоли эҳтирому самимият миннатдории худро барои чунин мактаби зебо баён менамоем. мо хонандагон хурсанд аз он ҳастем ки чунин як сарвари маҳбуби кишвар дорем. ҷавобан ба ғамхориҳои падаронаи шумо ваъда медиҳам ки бо баҳои хубу аъло таҳсил намуда, донишҳои замонавиро аз худ намуда, пас аз хатми муассиса ба донишгоҳу донишкадаҳои дохилию хориҷи кишвар дохил шуда баҳри пешрафти ватани азизамон Тоҷикистон саҳми арзанда мегузорем. дар шаҳри Кӯлоб танҳо худи ҳамин рӯз дар идомаи татбиқи сиёсати созандаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон 5 бинои таълимӣ барои беш аз 1200 нафар хонанда дар 2 баст ба истифода дода шуда то охири соли равон боз 2 кӯдакистон ва 2 иншооти иловагӣ дар назди мактабҳо мавриди баҳрабардорӣ
قرار خواهد گرفت.